салому алайкум дӯстдорони инглишкада. Умедворам ки ҳар куҷое бошед тансиҳату бардам ва доимо хушҳол ҳастед. Бо шумо ҳастам Ҳабибулло Қудратов. хуб, дарси имрӯзаи худро боз аз қоидаҳои хониши ҳарфи a идома медиҳем ва касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд ҳатман обуна шавед ва видеоҳои моро бо лайкгузорӣ ва комментнависӣ ҳатман дастгирӣ кунед. хуб, биёед дарси худро идома медиҳем. пеш аз оғози дарс мехоҳам як чизро қайд карда гузарам. баъзе калимаҳо дар забони англисӣ ду тарзи хониш доранд. калимаи bath метавонад инчунин beth хонда шавад. дар забони англисии бритонӣ онро bath ва дар англисии амрикоӣ онро beth мехонанд ва мо дар дарсҳоямон бештар як тарзи хондани онро меорем. хуб, биёед шурӯъ мекунем аз қоидаи якум. агар ҳарфи a пеш аз таркиби ҳарфҳои th омада бошад, a хонда мешавад, яъне ai дароз. масалан, father падар, father. path роҳ, пайраҳа, path. rather хеле то як андоза, rather. bath гармоба, шустушу, bath. рафтем ба қоидаи дуюм. агар ҳарфи a пеш аз ҳамсадои w омада бошад, якҷоя бо он o хонда мешавад, яъне ои дароз. awful ваҳшатангез, awful. all дарафш, all. saw замони гузаштаи дидан, яъне дид ва маънои дуюми он арра, saw. хоб, фикр мекунам қоидаи якум ва қоидаи дуюм барои шумо фаҳмо ҳаст. мегузарем ба қоидаи сеюм. агар ҳарфи a пас аз ҳамсадои w омада бошад, o хонда мешавад. war ҷанг, water об, water. истисно. бояд хотирнишон сохт ки қоидаи мазкур ҳолати истисноӣ низ дорад, ё ин ки қоидаи o яъне ои дароз талаффуз шудани садоноки a пас аз ҳамсадои w на ҳамеша риоя мешавад. садоноки a пас аз ҳамсадои w ҳамчунин o яъне ои кӯтоҳ низ талаффуз мешавад. мисол, want хостан, want. wash шустан, wash. хоб, мегузарем ба қоидаи чорум. агар ҳарфи a пеш аз ҳамсадои u омада бошад, якҷоя бо он o хонда мешавад, яъне ои дароз. pause танаффуз, таваққуф, pause. audit ҳисобрасӣ ё ки ревизия кардан, audit. because чунки, because. august август, august. инҷо истисно ҳаст. aunt хола, ама. хуб, мегузарем ба қоидаи панҷум. агар ҳарфи a пеш аз ҳамсадои l омада бошад ва пас аз ҳамсадои l боз ҳарфи ҳамсадо ояд, ҳарфи a o хонда мешавад, яъне ои каме дароз хонда мешавад. ball tub, ball. Talk,
talk صحبت کردن talk hall زال تالار hall walk راه گشتن walk. خوب تماشابینان عزیز، ویدیوی ما اینجا با آخر میرسد. امیدوارم که همه قاعده خوانش برای شما فهمه است. اگر یگان جای آن برای شما نفهمه باشد و یا اگر یگان سوالی داشته باشید حتما در کامنتری نویسید و کانال ما را نیز دستگیری نمایید. باقی سلامت باشید.